Салом дӯстони азизу гиромӣ, хуш омадем ба канали мо. Ин субҳи саҳар ман Сиёвуш кати қани Сиёвуш мана Сиёвуш кати мо шумо хезин охи мо мош кати имрӯз бозор рафтани ҳастем. Равем камтар харид кардан дар кор барои кӯдако ва ҳам барои очам мехоҳам якта кирта харам шона, барое ки ден ражденишон мешад ба наздикӣ. Барои ҳавай гуфтам якта кирта харам, чӣ харам шона дига мехали. Барои ҳавай имрӯз ба як азоб маҷбур карда очама бозор бурдаистам кашола карда. Ҳозир Сиёвуша бурда вайда метием янгашта, баъд мерем. Беҳад офтоб сӯзон, неки шамолаки хушрӯ ҳаво. дӯстони азиз, мана мо ай бозор омадем. Сиёвуша гирифтам. Мана бинен Сиёвуш аллакай либосоша расво кадай хони янгашта. Бо сраза либосои ай бозор харидагия пушондам шама инҷа харид камтар. Соат 2:30 шудак аллакай. Беҳад ростика мондаштам. Офтоб беҳад ҷӯши бадай ки ҳам халосият ки пажар. Беҳад ҳаво гарм. мо хони момош рафтистем барое ки ва шавҳарам кор доштан. чунки ки амҷа рафта шине зангтон мезанам, баъд мебиёен. Сиёвуша бина. Биё! Рафтем, мана инҷада ҳастай, биё. Магазин мегӯд Сиёвуш. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинен ман хонаи очамшон доштам. Ҳеҷ ка нест хонашонда, барои ҳамин мо шитем ҳаминҷа. Ва шавҳарам омадан, очам инҷа бо обед тайёр кардиян ва дер шуд уже то обед кардем. Очам гуфтанд ки шинен ҳаминҷа обед кунед, баъд мехезем. Гуфтанд бо обед кардем, бо бинем ки уже соат 3 гузашта. Ман гуфтам ҳозир бо ним соат пас бари Нилуфар омадан дар кор. Гуфтам хай ҳамҷа мешинаму соат 4 шавад мерам Нилуфара мебиёрам, ба мерем ҳам хай машғул када шита. Пакетҳои ҳама чиза шавҳарам гирифта рафтанд ки ман вай дастам да пакет нагирам. Гуфтам вай кадан гирифтан, ҳамаша рафтанд. Ака нишон намедиҳем ки чӣ гирифтам. пага ака насиб видеода баъд мебинем, барое ки шавҳарам шаб дер мебиёнд. Ва фақат ҳамин басаношкоҳои Сиёвуша момош гуфтанд ки як бор Сиёвушто пушонем кани чена ё ки чен нестай. Мана ҳаминое гирифтем. 35 сомон гуфт, 30 сомон дадод. Беҳад хеле мулоимаҳа ки нағз акак тагошам хеле мулоимай нағз. Беҳад манда маъқул шудан, ҳам фасонаш, ҳам материалаш хушрӯнак мешиканад. Усмон кати шитем онҷа, усмончик кати ва пушондемша не хайрат чени пош нағз. Бо ва навай футболкаву изорчае ки да ваяш будак. Ман гуфтам ки ягон шортикча гиремша. Вай шортики холи нест, шортики холи ҳаста. Беҳад қимат 40 сомон, 50 сомон. Ҳами хеле ва ҳам арзонош будан, материалаш маъқул нашудагма. Ба якта ҳаминам хеле турецки гуфта, ҳам футболкаво ҳам ваяш маъқул шудагма. Ба очам биё ман гирам Сиёвушта гуфта, ҳавая гирифта. Бо очам да паплин гирифтем, Нилуфар да паплин гирифтем. ҳам хеле чизо бо чӣ гирифтам ман. Нилуфар да киртача гирифтем. Насибо вай паго ака баъд нишон метиҳам, барое ки ҳамаш мошини шавҳарам да монда. ҳамин басаношкачо беҳад да маъқул шудан, хушрӯҳак. ҳама ҳамин патинкаҳои детски тагаш хеле фонарикдор дар мегирифтагӣ ё ки виғ мекардагӣ ки манда маъқул нест. Вай виғ мекардагиҳо ҳам тагаш безеб мешуд. Сиёвушто вай сол гирифта будем. баъд ҳамино дидем фақат ҳамин як ҷода ай ҳамин будак, баъд гирифтам сраза. ана мехел ҳозир момош равам мороженое гирам бари Сиёвуш гуфта хеста Сиёвуша пеш кардан бурда. Мо усмончик катиштем ва бо бобош телефон кардан ки манам рафтестам. Ай мачо омадестан, бо гуфтем ки как раз уже соат 4 гузаштак. Гуфтем шуна ки хаям хед ромада Нилуфарам ай садик гирифта ба биёен, баъд мерем. Ман садик да мераму бобош гирифта мебиёранша. ана мехел дӯстони азиз, ва бо сепча бромадай бинен. Некем ихе ширини хушрӯ нею, неке мешад нағз ҳоли камтари дига истан сабсафедак шавад, баъд ба маза мешавад. Ва бо гелос гирифтам 1 кило бари кӯдако.
инҷода ва тарелкада гирифтем муаллакаи хурдем шахелаша ва боиқи дигаша барои Нилуфар гуфта пакетда мондам мошини шавҳарам да ҳамаш гӯем. Ана мехел дӯстони азиз Нилуфар биёяд баъд вай мекунем баъд мерем майда майда имрӯзи дароз мо кӯчада ростика бозор ҳама хел гарм буд ки дӯстони азиз очам кати ба ҳазур гаштем ва сёмка ман хостам ҷои паплинои сёмка кардан лекин афсӯс ки вай чӣ мегӯянд свет набуд беҳад торик ҳама ҷо ҳам хе топ торик атуш бозор омади ҳама ҷо торик сёмка карда нашуд ҳеҷ чиза намешад дида баъд гуфтам хайр ягон рӯзи дига насиб баъд мебиём ба ҳазур тоқа ҳамин паплиноям хали чизои сёмка мекунам барои ки яке аз тамошобинон гуфтанд ки апаи Нилуфар як бор рафта атуш бозора сёмка кунен гуфтанд насиб вай мекунам нияти рафтан дорам барои он ки хела шуд ки нарафтем сёмка кунӣ ҳанами хел дӯстони азиз чӣ хеле ки мебинед мо хона омадагӣ ҳастем аллакай ва хайрият ки ман барвақттар ай телефон сарума бардоштам гӯем бинед шир аллакай қариб ки дам карда резад бобош шир овардан аймача беҳад ширшон хушрӯҳай нағзай ман гуфтам пагоҳ блинчик мепазам бош саҳри аширхӯшак шир гирифтагӣ будам мо навай озба метим давай чака нестес ёвуш рафтем биё теман давай ҳози ман каша метиям та ва инҷа момош булочка пухтиян булочка творкати калон калон дута додан мона инҷа ҳамсояшон сиёалаф овардиян бо вай манда худшонда ябанча додан бо нимаша манда додан ва инҷода бо помидор овардан бобош помидор мана хел помидорошон очам гуфтанд ки оле хушрӯ суп сирхак нестан мониншонам хе вайда холодильник да нею вайда берунда мониншона сирхаки хушрӯ мешад мана ачки нағз медидагима задан шикастан мани шикастаги набдай харад болташ бинен вай шудай ғалтидай ачки аминаш нағз буд ки ман инҷош пластмассинай нағздай айвай я намуди дигаш ҳастай ва ёш удобни нестан истонда иншам нашиканен биё манда те дадашагум соз карда тиян ҳамихел ин 6 сомон ман ина харида будама ва дирӯз мо холодильника инҷа монда будем дӯстони азиз ҳоли ман комментарийҳое нахондам умуман ва ман дарунаш барф кардагӣ набуд ман фикр кардам ки хай камтарак об мебуромадагист тамом гилема хе яктарафа карда будам саҳари хезам гилем полнисти таптар курпача тар ҳама чиам хел таптарай ва баъд вай кардам мо Нилуфар ба ҳамаша гирифтаму балкон буроварда партуфтам шавҳарам буроварда мондашона ки то ки қоқшавам курпачаша ҳама чизаша баъд ман ин вай гилеми коридора оварда да инҷа партуфтам амхел майдаҳак истода мана футболки сиёвуш аз ҳадди баъд хе сӯб сирхи вай тофтеса не ки хе сирх неста ами мана чизои баҷое ёфтаи сиёвуш ози ман ждат кардесам об камтар гарм шавад баъд рӯрам сарошона шӯюм ин футболкаша хе сирхи бад нестае чӣ хеле ки телефонда тофтестай талхтарай бароям я наму дига заб зарди аз ҳад безебаш буд баъд очам гуфт ки биё ин сирхакаша гирем нағзтарай дига рангаш набуд танҳо мида намудаш буд тамом анам хел дӯстони азиз вай болои столи ошхонам ин аҳволай ман хезам ҳама чиза ҷобаҷо кунам шир чака пакам хеле чизо саҳари манам хел субҳона кардему ҳама чира мондаму рафтум ози мехезам ҳамаша порядок мекунам соат уже 8 гузашта анами хел ва мебинем бо чига мешад кино мемонаму ба ҳазур мешинем тамошо мекунем бо тангаҳои мана гирифта ин бача инҷа теманда теваша инҷа те танга сиёвушам аллакай медонад ки танга кати куҷо мери мага танга кати ту тангаи чӣ кор мекунӣ бача куҷо мери танга кати дӯстони азиз ман инҷа ҳамсояи мо чизи бамазза пухта овардиян ва бо чака низ
овардиян чакаи ғунчи анҷа мана як намуд чалпак бошад чӣ бошад кардиян овардиям хел ҷӯши сӯзон ки анаме хел хрустящи хушрӯ беҳад аҷоиб буд ҷи нилуфар ужунша карда монда кози ҳардаш ваънадан кӯчада хони момошда хел бобош омада будан хел давидан ису бозӣ кардан ҳама ҷошона расво кардан намешад ҳар рӯз хона медуроришона намешад агар ки як бор ҳами вана дуроварда дасту поча ҳама ҷошона нашӯӣ намешад ҳама ҷошон расво ҳамин хел ҳиссиёт ки ягон заминда кор кардагӣ бошанда мегӯӣ ки ягон замина побелӣ кардагӣ бошанд иқа хоку лою дастошону рӯҳошону ҳама ҷошон умад ва боз як чанд комментариҳои дуромада хондам савол буд ки бисёртар савол буд ки бисёртар хиёлм ки даруни ширда чизе ғалтида холодильники воздушни чӣ хелай холодильники воздушни ай ҳама нағз холодильник воздушни ай капелни ҳай воздушни ай капелниш мана хели чак-чак мекунад гӯем ва ях карданаш мумкин ай ва очамшон моҳи декабр харида будан артел аллакай ман рафта дидам вай морозилникаш манамқа барф кардаги дӯстони азиз ман мегӯям ки ани ман кам вай мекунад ани вай манамқа барф кардаги мана ҳамиқа рости гап ман ҳайрон шудам ки чӣ хел вай моҳи декабр харидагӣ будан аллакаямқа барф карда ва мегӯям ки мо уже чанд бора ки холодильника мекушем барфша об мекунем бо гашта мемонем бо мебинем ки бо ҳам хел барф шудесай рости гап беҳад безеб астай ва воздушни ихе нестай воздушни ранги кондитсионер баринай гӯем масалан як хел холодильникҳо ҳастанд ки болош хнуки бадаю поёнашақа хнук нестай ку вай воздушни хел нестай воздушни ҳама ҷош як хел хнуки ҳастай ва намемонад ки масалан хӯроки шумо ё ки хӯрок не масалан сабзавоту хеле чизои шумо пучала шавану безеб шавану ҳам хеле намемонад кардан умуман ҳама продуктотуна хушрӯ нигоҳ медоронад барои ҳамин хотир ман мегӯям ки агар ки гирифтанӣ боше воздушне мегирем яке аз тамошобинон нависанда ки ношукрӣ накунед дӯстони азиз агар ки холодильник 100% масалан ман моҳи октябр як бор усто додамша полнисти на усто 100 сом монда нағз карда додагӣ буд ва ҳозир бо якчанд камбудиёш пайдо шудаги ҳаста ки бо шавҳарам мегӯянд як бор устои файрод кара полнисти босоз кардан дар кор ё ки алиш кардан дар кор гуфта барои ҳамин хотир агар ки масалан ҳамқа вақт истода буд ку ягон камбудӣ надошт ва ман намехостам умуман мафтам ахлан 1-2 сол барад ҳамин хел лекин небо ҳам хел барф вақте ки капелни вақте ки барф мекунад холодильник уже хнуки намекунонад вообще хнук нестай дарни холодильник авқото тез турш мешаванд тез безеб мешаванд чизо барои ҳамин хотир агар ки вая масалан полисти мекуши барфаша об мекунӣ баъд хнук мешавад бо ҳамин барф кард пушташ бо холодильник хнук намекунад ҳам хел гарм меистад анаминаш безебай ва боз як саволи дигар буд ки вай барои ҳамин ай ҳама холодильники хуб холодильники нағз ин воздушния беҳад қимат ҳастай лекин нағз ҳастай хуб ҳастай качественни ҳастай мо ҳамин рӯз магазини артел дуромадем як холодильники амқи воздушния пурсидем ки чӣ хел баробари ман ҳамин холодильник мо фақат ки артел 6000 сомон воздушниш капелниш 4-5 000 сомон воздушниш 6-7-8 000 сомонай ва LG хеле чизоша низ пурсидем қариб 8000 сомон гӯем 7600 гуфт ё ки 800 гуфт манам хеле беҳад қимат LG қадарш манам қадара гӯем манамин размери манами холодильник мо дидем беҳад қимат беҳад ва бо ва як гуфтан скрибока пурсида боз яке аз тамошобинон гуфтанд ки апай нилуфар шумо алюминия болои плитада монда чихе хӯрок ман мемонам ша ман аки чихел гӯям як чиза монда хеле кашола кара исту тела дода исту намекунам ша ман ҳами остак ҳам мемонам ки ҳам хел ҳиссиёт ки ин плита
ранги ойнаи тинк бариде оз так тиқ када мемонам бо ҳам хеле кашола карда суг намекашам ҷа болои газда бисёртар ман алюминиям вай алюминда фақат ош мекунам ёки ягон шурбо пурбо агар авқоти бисёр кунам агар ҳавайда мекунам а так ман фақат амон деги мультиварка майдаҳаки нағзакакай гуфта ҳавайда мекунам мехом ягон дег гирифта ҳеҷ ҷинаки ман тарафиями пасудаҳорам барои ҳамин хотир ҳавайда кардан мегирам ва намехарошад болои ҳамина скрибока низ пурсиданд ки мехарошад шиша не умуман ягон қатра намехарошад хушру тоза мекунад ва скрибок ҳамон нугаша бинен агар ранги лезба барина аз ҳадди баъд ранги лезба барин тинг нестен ки ранги лезба барина ҳамхел тоза мекунад хушру ягон ҷоша намехарошад ягон чӣ намекунонад ҳамхел рости хушру тоза мешавад ҳанам хел дӯстони азиз ва овози кӯдакои бинен чӣ хел омадаста ва намехом бо охири влогда бисёри бад гап задан як точкая съёмка кардан хайр дӯстони азиз дар паноҳи худо бошен ҳамеша худатонро эҳтиёт кунен ҳоли то ҳол соат мана 9:30 боро мошини шавҳарамда ман намедонам ки помидор бодиринг дар мошин чӣ шуда мевагиёкати анам хел хайр дӯстони азиз дар паноҳи худо бошен ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед хайр